Ассалому алейкум, бародарои ҷон, сӯзатин хубатин, саломатиятатон сӯзай. Ҳама раза подписаться метонем, бародарои ҷон, ярдонари лайка мечахем ва видеои имрӯзара сар метонем. Бародарои ҷон, имрӯз 29 июн соат 6:42 ба вақти Москва саҳар ва 8:42 ба вақти Тоҷикистон саҳар. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо дар ҳамон программае ки ман ҳар рӯз шумода нишон метам, яъне рост будан набуданша бародарои ҷон дар комментария хитон бинависен. Может ба дигар давлатҳо ин курса нишон мета. Мисол дар ҳар давлат ҳар намуд курс нишон мета. Может ба дигар давлатҳо туғри бия. 1000 рубл 195 сомон, доллар бошад 18.35, евро бошад 17.43. ва бародарои ҷон, курс дар банкҳои Тоҷикистони худмон бошад. ҳаррӯза курси мо ҳозираша 1000 рубл 177 сомон, доллар бошад 10.55, евро бошад 11.11. ва бонки миллии Тоҷикистон, бонки Сиҳата, Алифбон, Спитаминбонк, Ҳуммо, Каскомербонк, бонки байналмилалии Тоҷикистон ва Коммерсбонки Тоҷикистон, Душанбесити, Орёнбонк, дар ҳама банкҳо бародарои ҷон курс 1000 рубл 177 сомон. ва ногуфта намонад бародарои ҷон, подписаться, лайка фаромӯш накунед.